чаятай ҳаррӯз худ дар бадам задай Украина ҷанг разбор иё да қайд набадан дальше яка чӣ меша оқибат ба хайр боша ғариб бачаҳои тоҷик худо зинда бошанд як хелеш бекор бидан як хелеш нимкор бидан ҳамара маҳкам кардан иё шамъаи кор мондан паҳ азобои ғарибӣ шукронайте аллоҳ ки ба ватан соғ баргардонӣ фақат амирам мехом ки як бор ма бибинам отаво чама бобо момава ҷияна додар хоҳарома ма ганда ёчон кардам ҷураву ҳамсинфома ҳамсояву хеше табор ватанҷон тоҷикистона ки иҷа намеброя ба нимсанги ватанам ғарибо бо эҳтиёт бошем фақат бикунен сабр кадоме ай бародарон да ғарибӣ ай ман хафаян узр мепирсам ай ҳамаи шумо бибахшен мара била меброи кӯча меқапанед росфе меҳе занг мезани исуси ягон баҳонарам нест бадай уҷа мебаранед хиди тоқада як уҷра руста мегузарони суд видварения ай россия даҳ рӯз вақт метиянед ки беброи бирая иҷа дига илоҷ нест ҳама ба умеди тианда уҷа ки ту кор кунӣ сумрой кунӣ хонара обод кунӣ ҳеҷ ка даста намегира вақте меғалтӣ дар қинӣ акад хоб хидат бекор додарат боша студент падару модарат бекор бобо биби пенсионер иёра ки мехрона ҳамаш ба умеди тан хоҳарат ба шураши дар фикри ту бошада хурдан кай бас мекунӣ ту бача камтар тирам фикр ки ба корои ғари даст назанай по мезани ту хоҳари майдаки дирӯз пага мерава синфи як мара бибахшенамад и тақдири маҳамияй 8 сола михе гузашт дар шаҳри бегона очам занг мезана бачам ёд кардам тахе биё хона очаҷон зикӣ накуне дар хоки потон садқа миём иншааллоҳ хона мебинем бачаҷонтона аҷоибай ба худо оғӯши падару модар ҷанги разбор кунӣ да як авли байни якаву додар ин як давраи кӯдакие ба худо бовар куне намедонам чӣ хе фаҳмонам ай ватан берун нарен ғарибое ки дурай ватан дурай падару модар азоби ғарибӣ қиндай те чӣ медонӣ бародар кадоме ай ватан дурай умедона худаш азоби шиканҷа да берин ба як либоси тинак ғарибо зинда бошен дуогӯем муддақтон иншаллоҳ ҳамаш хуб меша бармегарден ҳаматон.